баъзиётон думбиам як уруси бугниро гирифтагӣ қатъи амно зиндагӣ дорем. зани ҳалоли покизаи ки инҳо мақсад дар дами пирӣ дасти тира мегирифтагӣ ҳаминоанд. ман пас намезанам ягон миллата, лекин он чизеро ки барои шумо бардошт дора нами занои тоҷики худ монай. бисёре ҳамун зандорҳое ки дар ҳамунҷо ҳастанд бупурсишон, мегӯянд ки онҳо бо шумо чӣ муомила мекунанд. дилтона набара ҳамун лавҳои сурхшону, дилтона набара ҳамун косметикае ки чеҳраошона мекунанд, дилтона набара ҳамун духие ки ҳамун мезананд. агар ҳамун шароита барои ин занҳо муҳайё куд, ба номи худо аз ҳазортаи онҳо дар сиккаву сурату дар фасонию дар ҳама ҷиҳат ин зани тоҷики мо иншоалло арзандааст.